салом дӯстон, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 5 хонаи фурӯшӣ мегардад. Аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо чӣ хона дар имрӯза навормон ҳаст, ҳозир ба шумо мегӯем. Як хонагаи фурӯшӣ бо таъмир дар шаҳри Душанбе дар 33-юм микрорайон бо нархи ҳамагӣ 220 000 сомонӣ. Инчунин ду хонага бо таъмир бо нархи 430 000 сомонӣ, дута ҳавлиҳои фурӯшӣ наздикии бозори Кушониён ва ду хонагаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. Ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагиамон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормонро то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. ин рақамҳои барои реклама танҳо барои реклама мебошад. Дӯстони азиз, ин рақамҳои соҳиби хонаҳо нест. Рақамҳои соҳиби хонаҳоро қадри худи хонаҳо ҳозир пешкаши шумо мекунем, якта ба якта. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар гардиши фабрикаи ноҳияи Рӯдакӣ ҷойгир мебошад. Дӯстони азиз, ноҳияи Рӯдакӣ номи пештараш Ленинский район. Ду хонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 6 ошёна иборат аст. Дӯстони гиромӣ, соҳиби хона менависад ки хона бо барқ ва об таъмин мебошад. Шартнома дар наздикиаш коллеҷ, мактаб, поликлиника, боғча ҳаст. Бо транспорт умуман мушкиле нест. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед бо таъмири хуб таъмин аст. Нархаш бошад 430 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои расмия WhatsApp доранд. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Дӯстони гиромӣ, марҳамат. Ду хонага дар тарафи гардиши фабрикаи ноҳияи Рӯдакӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Гураха, наздики бозори Кушониёни шаҳри Душанбеда қарор дорад. Ин ҳавлӣ иборат аз 4 сотиқ замин ва дар умум 5 дар хона мебошад. Дӯстони азиз, масоҳати умумии хона 220 метри квадратӣ аст. Бинои ду ошёнага, якум ошёнаш бо таъмир мебошад. 3 дар хона дорад плюс кухнӣ. Дар дуюм ошёна бошад боз 2 дар хонаи дигар ва якта холӣ калон. Нархи хона бошад, дӯстони гиромӣ, 880 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Ва боз хотиррасонӣ мекунем ки рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. Дӯстони азиз, наздики бозори Кушониёни шаҳри Душанбеда ҷойгир мебошад. Кадоме ки дар бозори Кушониёни шаҳри Душанбе кору фаъолият мекунад, фикр мекунем варианти бениҳоят хуб аст. Марҳамат, занг занед, аз номи канали Дом Тиҷей муроҷиат кунед, савдо кунед. Дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб дар деҳаи Чорбоғ қарор дорад. Дӯстони гиромӣ, 1 километр то дарвозаи Чорбоғ мебошад. Кадоме надонад, Чорбоғ, терминали Чорбоғ ҳозир ин ҷои нави таксиёи Душанбе, Хуҷанд, Панҷакен мебошад. Камтар болотар аст аз бозори Кушониён, ҳамин терминали Чорбоғ. худи ҳавлӣ, дӯстони азиз, 3 сотиқ замин дорад. 8 дар хона, дар умум 2 бинои истиқоматӣ. Дар якум бино 4 дар хона ҳаст. Дӯстони азиз, дар дуюм бино ки аз 2 ошёна иборат мебошад, боз 4 дар хонаи дигар аст. нархи хона бошад 690 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва тамошобинони гиромӣ, боз хотиррасонӣ мекунем, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед рақамҳои расмия WhatsApp доранд ва рақамҳое ки охирашон 0791 мебошад, ин рақамҳоям WhatsApp доранд. барои ҳамин агар занг зада натонед, марҳамат, метавонед дар WhatsApp шона муроҷиат кунед. дар наздикии хона ҳам мактаб аст, ҳам боғча, ҳам масҷид. марҳамат, дӯстони азиз, ва на он қадар дур аз бозорчаву мағозаҳои ҳамин минтақа дур мебошад. На он қадар дур аст.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, дар тарафи 33-юм микрорайон ҷойгир мебошад. Як хонага бо масоҳати 24 метри квадратӣ дар цоколни этаж ҷойгир аст. Кадоме надонад, цоколни этаж дар таги якум ошёнаи бинои новостройкада ҷойгир аст. Полуподвал мебошад. мисли подвалҳои домои саюзӣ нест, дӯстони азиз. Полуподвал аст, таги якум ошёна, треза дорад, ошхона дорад, ҳоҷатхона ва ҳаммом дорад. Як хонага ҳаст, дӯстони азиз. дар 33-юм микрорайон ҷойгир аст. Минтақаи беҳтарин, на он қадар дур аз бозорчаи 33. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактаб, боғча, масҷид ҳамашон дар наздикии хона қарор дорад. Якчандта мактаб дар наздикиаш ҳаст. нархи хона бошад 220 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 71 66 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, дар универмаг ҷойгир аст. наздики вокзал ва маркази шаҳри Ҳисорда ҷойгир мебошад, дӯстони азиз. минтақаи беҳтарин, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. ду хонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои новостройка. хона бо таъмир аст, дӯстони азиз, ва нархаш бошад 450 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хона чӣ хеле гуфтем, дар дуюм ошёна ҷойгир мебошад. худи бино аз 11 ошёна иборат аст. техпаспорт дорад ва хона ҳам бо таъмир мебошаду ҳам бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона мехаред, медироену зиндагӣ мекунед, дӯстони азиз. марҳамат. 450 000 сомонӣ дар шаҳри Ҳисор. фурсатро аз даст надиҳед. ва ба ҳамин навор мон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.